салом алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату дӯстон ва бародарони азиз. имрӯза видео монда хостам ки нархҳои ҳавопаймо, чиптаи ҳавопаймоиро ба шумо пешкаш намоям. Ва алон хусус ки мо дар Санкт-Петербургем, мехоҳам сараввал аз Санкт-Петербург Душанбе нархҳои чиптаҳои ҳавопаймоиро пешкаштон гардонам. аз Санкт-Петербург Душанбе имрӯз 26 март, фардо 27 март, ду рӯз рейс нест. Аллакай пуршидагай рӯзи 28 даҳастай бародари азиз 18400 рубл, 29 сиҳум бошад 18300 рубл, аз 31 якумда бошад 16500 рубл. арзони арзон 16000. баъд ами хел нарх як бори дигар рӯзи панҷум дастае ки 16000, дигар рӯзо то рӯзои нӯҳум даҳума бошад 16500, баъд аз вай бошад 18000 17500 рубл болоай. Санкт-Петербург Душанбе бедин. ҳолӣ мегзарем Санкт-Петербург Кулоб. аз Санкт-Петербург Кулоб то рӯзи 9 апрела рейс нест бародаро, пуршидагай аллакай. рӯзи 9 апрела рейс ҳастай, нархаш 12500 рубл. аз Санкт-Петербург Кулоб прямой рейс 12500. ва баъдан мебинем бародарои азиз аз Санкт-Петербург Хуҷанд. аз Санкт-Петербург Хуҷанд боша бародаро, аз иҷарам арзон бод, ҳозир қимат шидагай. рӯзои пага ҳастай 20300, пагаи дига 19500, рӯзи 20 мехел, рӯзи 29 мехел. ва рӯзи сиҳум бошад 31 бошад 18200 рубл, 18300 рубл. мобайнои мо дастай бародари азиз 16000 15500 рубл аз Санкт-Петербург то Хуҷанд. ҳозир мебинем бародарои азиз аз Москва Душанбе. аз Москва Душанбе пештар ду рӯз пеш 10500 рубл, 10300 рубл буд. ҳозир бошад намедонам барои чӣ қимат шуда бошад, шояд аз сабабе ки ҳамин ками нохушиҳо дар Москва шуд, аз ҳамин сабаб бошад. фардо ҳастай 15500 рубл аз Москва ба Душанбе, пагаи дигар бошад 17000, рӯзи сиҳум ва 31 бошад 14000 рубл. арзони арзонаш ҳастай рӯзи сеюм ва рӯзи панҷум ҳастай 11000 рубл аз Москва ба Душанбе прямой рейс. мобайнои моҳи апрелда бошад арзони арзонаш 14000 рубл. ва баъдан мебинем аз Москва ба Кулоб. аз Москва ба Кулоб бошад бародаро, пага ҳастай қимат шидагай ирам бародаро 17000, рӯзи 28 рейс нест аллакай пуршидагай, рӯзи 29 ҳам ҳами 17000, рӯзи сиҳум 31 бошад 12500 рубл. мобайнои моҳ ҳастай 11700 рубл аз Москва ба Кулоб. Домодедов ҳам ҳамин нархай, Жуковскирам ҳамин нархай. ва баъдан мебинем бародарои азиз аз Москва ба Хуҷанд. аз Москва ба Хуҷанд бошад фардо рейс ҳастай 16300 рубл, рӯзи 28 ҳастай 14300, 29 сиҳум да бошад нархаш 13700 рубл. баъд мобайнои моҳ ҳастай бо 13700 рубл ва 13500 рубл рейсе ҳам арзон ҳастай, рӯзи 4 Москва Хуҷанд. мобайнои мода то рӯзои даҳум ҳамин нархай, баъд аз даҳум ҳамаи ҷо қимат шидагай, аз тарафи Москва, аз Питер, аз ҳамира шаҳрҳои Россия ба Тоҷикистон 17000. видео мона дуру дароз намекунем бародари азиз, ин навор мон буд танҳо нархҳои билет аз Москва ба Тоҷикистон, аз Питер Тоҷикистон, шаҳрҳои яъне Хуҷанд, Кулоб ва Душанбе. нахостем ки видео дарози бад шавад, дарози бадаш бемаъниай. аз ҳамин сабаб номери авиакассамон дар ҷа мондагай, ман худам шахсан ҷавоб метиҳам бародаро, дар омада нависонед, боз куҷоиша ки гуфтагӣ набошам дар видео, бисёри шаҳрҳо ҳастанд дар ҷа. иншоалло кӯшиш мекунам ба ҳаматон ҷавоб диҳам ва гуноҳгуфта намона ки 100% гарантия дора билетҳои мо аз дигар авиакассаҳо, иншоалло умедворам фарқ мекунад. аввал занг зане бародаро, нархи чиптара аз мо пурсон шавед, баъд аз дигаро. агар аз дигаро фарқ накард, диге меҷакида сагира. ҳамин сабаб гуфтанем бародари азиз, ба боварӣ даромада дар авиакассамон занг занед ва дар канали Исмоил Тоҷик обуна шавед. аллоҳ нигаҳбон. хоҳед ки ҳамин видео зиёдтар шавад, дар комментария нависонед, иншоалло зиёдаш мекунем ва бедашном бародаро. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.